Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни якум рақами рейтинг Роберт Витакер бо рекорди 24.6 ва шашум рақами рейтинг Пауло Коста бо рекорди 14.2 рӯзи 11 феврал дар турнири UFC 284. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт хабар дод ки ситораи UFC Ҳамзат Чимаев муҳорибаи навбатии худро зидди довталаби пешина Колби Ковингтон мегузаронад. бале, Ҳамзат Чимаев муҳорибаи навбатии худро зидди Колби Ковингтон мегузаронад. мо оиди ин муҳориба кор карда истодаем. муҳорибаи онҳоро дар турнири UFC 285 ташкил кардан мехоҳем. рӯзи 18 март дар турнири UFC 285 дар муҳорибаи асосии турнир Камару Усман ва Леон Эдвардс меҷанганд. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша, ин муҳорибаи Ҳамзат зидди Ковингтон мешавад, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки ғолиби муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Колби Ковингтон зидди ғолиби муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс барои камарбанд меҷанганд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чанд соат пеш дар Абу Даби иштирокчиёни турнири Road to UFC маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд. варзигари тоҷик Самандар Муродов вазни даркориро карда тавонист, аммо рақиби ӯ Жиан Сикуэра вазни даркориро карда натавонист. лекин ба ин нигоҳ нокарда дастаи Самандар розӣ шуданд ва розигии худро доданд ки ба ин муҳориба мебароянд. барои ҳамин дӯстон муҳориба баргузор мегардад. турнири Road to UFC пагоҳ соати 16:00 ба вақти Москва ва 18:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. дар куҷо ин турнирро тамошо карда мешавад, мо пагоҳ ролик карда ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем дӯстон. барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз чунин хабарҳои муҳим бехабар намонед. имрӯз сомонаи варзиши Тач Спорт хабар доданд ки варзигари ҷавон ва боистеъдоди тоҷик, варзигари бебоғ Хуршед Назаров бо рекорди 9-0 виза омода карда истодааст, то ин ки дар он тарафи уқёнус баромад кунад. ва дар ин хабар гуфта шудааст ки ба наздикӣ мо Хуршед Назаровро дар яке аз ташкилотҳои беҳтарини ҷаҳон дар он тарафи уқёнус хоҳем дид. мо боша дӯстон, ба Хуршед Назаров ва дастаи ӯ муваффақият орзумандем ва хабарҳои навро интизор мешавем. топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Гилберт Бёрнс гуфт ки муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад. ман нақша доштам ки ба октагон рӯзи 10 декабр баргардум. бисёр гапҳо оиди муҳориба бо Хорхе Масвидал дар ин саҳна буд, аммо ҳафтаи гузашта намояндагони UFC ба ман хабар доданд ки ман дар Бразилия баромад мекунам. рӯзи 21 январ дар Бразилия турнир баргузор мегардад ва онҳо мехоҳанд ки ман дар ҳамон турнир баромад кунам. ман фикр мекунам ки рақиб Хорхе Масвидал мешавад. шартномаҳо имзо шудагӣ нест, аммо онҳо ин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунем ки Гилберт Бёрнс охирон маротиба бо Ҳамзат Чимаев ҷангида буд ва дар ҳамон муҳориба бо қарори даваро шикаст хӯрда буд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? Гилберт Бёрнс ё ин ки Хорхе Масвидал? метавонед фикротонро нависен. дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.